محمد саломат бошед. салому алейкум мардум. ин барнома дидақаи тоҷикӣ бо шумо Умар Шараф. имрӯз дар барнома бо мо Бобу Малаев азизҷон, донишгоҳи техникии шаҳри Новосибирск, ва Ҳалимзода Муҳаммад, инчунин донишгоҳи техникии шаҳри Новосибирск. азизҷон, салому алейкум мардум. номи ман Азизуллоҳ. ман аз вилояти Суғд, ноҳияи Исфара, ҷамоати деҳоти Ворох. тӯли 4 сол аст ки дар шаҳри Новосибирск зиндагӣ мекунам ва инчунин дар донишгоҳи техникии шаҳри Новосибирск мехонам ва курси 4 мебошам. ин сол охироён курси ман аст. хуб Муҳаммадҷон. ман Ҳалимзода Муҳаммадҷон. тӯли 2 сол мешавад дар Россия дар донишгоҳи техникӣ дар шаҳри Новосибирск мехонам. уже дуюм курс аз шаҳри Кӯлоб. баъди хатми мактаби миёна анҷом додам. хуб, беҳтарин. ин барнома 2 дақиқаи тоҷикиай. қоидаашро мефаҳмонам. ҳар як кадоми шумо 2 дақиқаи вақт доред. ҳамчун вақти шахмат, вақти як сар мешавад, калимаҳо дар экрани мо пайдо мешаванд. шумо бояд калимаҳоро ба забони тоҷикӣ тарҷума кунед. калимаҳо оддӣ нестанд, калимаҳое ҳастанд ки бисёртар тоҷикҳо ҳамёра ба забони русӣ истифода мебаранд. чӣ хеле ки гуфтем, аз қабили доскав, аз қабили ручкав, ҳамхел калимаҳо мақсад забони тоҷикӣ қатъи 100% калимаҳо ҳастанд, не ки бисёртар одамҳо омӯхта шудагианд ки ҳамёра ба забони русӣ истифода мебаранд. ана бо гуфтам ки қоида дорем, агар ягон калимаро надонен, шумо метавонед ки ягон дӯстона занг бизанед. ами зангулачае ки дар пештона амира пахш мекунед, вақтона ман мекунам, вақтона рафтанаш бас мешавад, шумо занг мезанед, ҷавоба мегиред. дубори ҳами зангуларо метавонед истифода баред. барномаро чӣ хел оғоз мекунем? ман як калима мегӯм, ҳар як кадометон ки ҷавобшро медонед, зангулачаро мешахед, мепурсем, агар дуруст ҷавоб додед, барномаро ҳамодам сар мекунем. хуб, калима зонд. зонтик. чатр. бале, калимаи чатр дуруст. хуб, барномаро Муҳаммадҷон оғоз мекунем. калимаҳо пайдо мешаванд дар экран, мегин. агар надонистен, чӣ хеле ки гуфтам, метавонед ки аз зангула истифода баред. хуб, бозиро оғоз мекунем. институт ба забони тоҷикӣ. донишкада. бале, дуруст. Капуста. Так, капуста. Капуста. цветная капуста ба тоҷикӣ чӣ мешавад? ҳамун капустаро медонам, хотир просто Не, хотир наомадеста бигу. бисёр одамон цветная капустаро именно тоҷикиша истифода мебаранд. бараму через цветная капуста мумкин ки тестарак биёбед. карам, дуруст. карт. харита, дуруст. категория. намедонам яке. метавонед занг истифода баред ба фидига. ширеш. бале, ширеш. кнопка, так. кӯя занг бизан. ҳамин калимаро тоҷикиша ҳама медонад. ҳама медонад, неки барои занг задан метавонед пахш намоед. бале. рақам. рақам занг бизан. баланд буд не? салому алейкум. созен хубен? салом, чӣ соз? ҳамин дар барномаи 2 дақиқаи тоҷикӣ ҳастем. ҳамин калимаи кнопка ба забони тоҷикӣ чӣ мешавад? кадом калима? кнопка.
Шугмача мегӯянд хело. бале. бале Rahmat, salom adosh. бале Колбаса, ҳасиб, ҳасиб Balon. Так, колесо машины, чим балон тоҷики? Якишам намедонам. Гуфта наметонам. вертолет дай даста вертолета чӣ гуфт Чархзан, чими чарх? чарх команда, даста, даста Консультацияи яна буди. Ё, Муҳаммад вет демешав? хай бугу, намедонам неки. намедонӣ Намедонам. вақта гузарондем Короче, короче хулоса, хулоса дураст Осмон? космос не Космос оси. вақт вучид не ки ҳамин калимаро метавонӣ бугӯ Ҳами буда ҳами чи дар хотирам ҳаст яне ки гуфта натонистам чӣ буд. Мегам осмон, осмон и небо небо, космос. космос Аку- се аввалша гуфтум қариб Космос. Ки ишам намедонам. муҳаммадҷон медонӣ космонавт чӣ мешавад ба тоҷикӣ ҳавопаймо, ҳавопаймо самолёт не космонавт. космонавт космос космоса камтарак истифода мебарем космос мегӯем бисёр не ки космонавта бисёртар чӣ мегӯем забони тоҷикиша ҳавонавард, ҳавонавард лётчик самолёт хати ҳавопаймо ҳавонавард кайҳон осон осон ҳамаи калимаҳоро вақте ки мақсад забони тоҷикиша мегӯем ҳамаи калимаҳо осона не ки мақсад Дар вақти дар кори ба хотир намеяд. ба вақти дар кори ба вақте ки дар барнома ҳастем мақсад як ҳаяҷон як мақсад камтар хеле приданда кора ягом чӣ мегӯй мақсад ана хуб гап нест оиди барнома ягом гуфтаниҳо ягом оиди хеле ягом гуфтаниҳо мақсад ягом гуфтани мардум да дошта боша агар барномаи хуба барои ин ки мо дар Федератсияи Русия зиндагӣ мекунем. Аз тариқи ҳамин бисёр вақт бо забони русӣ гап мезанем. Аз тариқи ҳамин чи бо забони тоҷикӣ кам гап зада мо баъзе калимаҳоро аз хотир мебарорем. Барои ҳамин вақте ҳатто дар Тоҷикистон бошамам асосан калимаҳои русиро истифода мебарем барои гап задан. ин барнома барои ба хотир овардани калимаҳои тоҷикӣ ба мо хеле кӯмак мекунад. бале барои ҳамун яке мақсадҳои асосие ки ҳамин барномаро ташкил кардани мақсад мардуми тоҷика водор кардан бедор кардан дар корае ки калимаҳо мақсад забони тоҷикиро бисёртар истифода барем. муҳаммадҷон ягон гуфт дорӣ оиди барнома беҳтарин буд яке ҳамиш камтар чӣ ки барвақтарак тамом шуд. барвақтарак тамом шуд то хеле вақт боқӣ мондагӣ барои ҳам насиб боша барномаҳои дигаре ки савт мекунем мақсад и ғолиб ба и ғолиб мақсад ҳами вақтҳое ки мондагӣ ҳамиҳо плюс 2 дақиқаи будагӣ мешавад мақсад агар имрӯз 1 дақиқаи мондагӣ боша барномаи дигаре мекунем 2 дақиқат мондагӣ боша ҳами 3 дақиқа то вақт дорӣ ҳам чӣ хеле ки тезтарак буд шава ҳамон қадр барои барномаи оянда хуба ки вақт бисёртарак мемонад беҳтарин буд. хуб барнома маъқул шуд бале. ягон кадом калимаш мақсад қиинтарак дар назартон Он консультация чӣ мешавад ба забони тоҷикӣ? консультатсия машварат Машварат. мега ки ягон машварат шуде
хуб ба ин барномаро ба анҷом расонем. ҳазор омад ки тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед. Саломат сарбаланд бошед. Забони тоҷикиро бисёртара гап занед. Забони тоҷикиро пост доштан дар кора забони яке аз забони бузургтарин метавонед аммо ҳатто Википедия бидуред бинед ки забони тоҷикӣ дар як дараҷа бо забони санскрит, бо забони лотинӣ, бо забони юнони қадим дар як дараҷа. Не ки гуфтан дар якора ки забони лотинӣ, забони санскрит, забони мақсад юнони қадим и забонҳои мурда ҳисоб мешаванд. И забонҳо мақсад дар имрӯз ҳозир ҳеҷ ка ба ҳамин забонҳо гап намезанад. Мақсад не ки забони тоҷикӣ мақсад то имрӯз зинда бар ҳамин забони тоҷикиро мақсад бо оянда зинда доштан дар кора бисёртара гап занед. хуб бо шумо будем Умар Шеров, Бомалаев Азизулло. Ҳалимзода Муҳаммад. хуб то бозид саломат сарбаланд бошед.